салом алайкум дӯстону бародарон, хуш омадед ба барномаи як аксу як ҳақиқат. чӣ хеле ки ба шумо маълум буд, мо дар бораи як расму ҳақиқати он маълумот медодем. имрӯз хостам барномаро ба дигар тарз пешниҳоди шумо кунам. яъне бародарон, дар охири ҳамин навор расме пешниҳоди шумо карда мешавад ки дар он ҳақиқате нуфтааст. агар касе ҷавоби онро меёбад, дар комментария менависад ва соҳиби 20 дона подписчик мешавад. касе ки аввалин шуда ҷавобро меёбад ва аввалин шуда дар комментария менависад, ба ӯ 20 дона подписчик туҳфа карда мешавад. чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, қонунҳои ютуб подписчикҳоро тоза мекунад. ҳарчанд ки ютуб подписчикҳоро тоза ҳам кунад, мо ба шумо 20 дона подписчикро туҳфа мекунем. расме ки дар экран мебинед, дар ин расм марде дар ҷои истироҳат карда истодааст ва духтараш онро сурат мегирад ва ба модараш мефиристад. вақте ки модараш онҳоро дар ин ҷо мебинад, ба онҳо занг мезанад то зудтар он ҷоро тарк кунанд, зеро онҳоро нохушии интизор аст. онҳо мехоҳанд ин ҷоро тарк кунанд, аммо наметавонанд ва ҳарду ин ҷо ҳалок мешаванд. яъне бародарон, ин факти ҷаҳонӣ мебошад ва ҳақиқате аст. дар ин муаммои нуфтааст. касе ки ҷавобро меёбад, соҳиби 20 дона подписчик мешавад. мо барномаҳои худро аз ин пас ба ин тарз пешниҳоди шумо мекунем. яъне бародарон, касе ки ҷавобро меёбад, ба ӯ подписчик туҳфа карда мешавад. хайр бародарон, ба шумо бурдбориҳо хоҳонам. аз шумо хоҳиш мекунам наворро ба дигарон фиристед, то иштирокчиёни барнома бисёртар шаванд.